ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилоотии ахборо бо муҳимтарин хабари гузоришҳои тоза мустақиман аз студияи марказии телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. бинандагони гиромӣ, тавре иттилоот доред, шаби 1 май дар як қатор шаҳру ноҳияҳои кишвар, махсусан дар шаҳри Кӯлоб, дар натиҷаи боришоти зиёди борон хисорот ба қайд гирифта шуд. айни ҳол дар асоси дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ситод ташкил гардида баҳри бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. гузориши ҳамкоронамон аз шаҳри Кӯлоб. ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҳти раёсати раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид бо иштироки роҳбарони сохторҳои қудратӣ, мақомоти иҷроияи маҳаллӣ, намояндагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, бахшҳои коммуналӣ ва дигар масъулони соҳавӣ ҷаласаи ситоди вилоятӣ баргузор гардид. дар ҷаласаи мазкур масъалаҳои вобаста ба бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ, расонидани кӯмакҳои саривақтӣ ба аҳолии зарардида, барқарорсозии инфрасохтори осебдида ва пешгирии чунин ҳолатҳо дар оянда мавриди баррасии ҳамаҷониба қарор дода шуданд. гуфта шуд ки таъмини оилаҳои аз офати табиӣ зарардида бо маводи аввалияи ғизоӣ, оби тозаи ошомиданӣ, маводи сӯзишворӣ, нерӯи барқ, кӯмаки тиббӣ ва дигар ниёзҳои рӯзмарра аз ҷумлаи самтҳои афзалиятнок ба шумор мераванд. дар ҷараёни ҷаласа масъулон доир ба рафти корҳои тозакунии маҳалҳои осебдида, барқарорсозии роҳҳо, пулҳо, хатҳои интиқоли барқ, иншооти иҷтимоӣ ва манзилҳои истиқоматӣ ҳисобот пешниҳод намуданд. зикр гардид ки бо сафарбар намудани техника ва қувваи корӣ корҳои барқарорсозӣ бо вусъат идома дошта тадбирҳои муассир роҳандозӣ гардиданд. ҳамзамон таъкид карда шуд ки назорати доимии минтақаҳои хавфнок, махсусан мавзеъҳои селгузар ва соҳилҳои осебпазир бояд пурзур карда шуда корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ, тоза намудани маҷрои об ва омодагӣ ба ҳолатҳои фавқулода дар тамоми фаслҳои сол зери назорати қатъӣ қарор гиранд. раиси вилоят дастур дод ки барои пешгирии талафоти минбаъда тамоми сохторҳои дахлдор фаъолияти ҳамоҳанг ва шабонарӯзиро ба роҳ монанд. дар фарҷоми ҷаласа ҳамаи масъалаҳои марбут ба рафъи паёмадҳои офати табиӣ, дастгирии иҷтимоии аҳолии зарардида, барқарорсозии пурраи инфрасохтор ва рушди минбаъдаи бахшҳои муҳими иқтисодию иҷтимоӣ мавриди таҳлилу баррасии муфассал қарор гирифта, барои иҷрои саривақтии онҳо ба масъулон супоришҳои мушаххас дода шуданд. бо мақсади иҷрои саривақтӣ ва бо сифати дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби тамоми сохтору мақомоти дахлдор корҳои бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ дар шаҳри Кӯлоб дар сатҳи баланд ба роҳ монда шудаанд. дар доираи тадбирҳои андешидашуда намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, комиссияҳои соҳавӣ ва гурӯҳҳои корӣ ба минтақаҳои зарардида сафарбар гардида ҳаҷми пурраи хисоротро муайян намуда истодаанд. бо ҷалби техникаҳои махсус аз ҷумла экскаваторҳо, булдозерҳо ва дигар механизмҳои зарурӣ корҳои тоза намудани роҳҳо, барқарорсозии инфрасохтори вайроншуда ва мустаҳкамсозии соҳилҳо бо суръат идома дорад. ҳамзамон бо сафарбар намудани кормандони соҳаҳои гуногун аз ҷумла наҷотдиҳандагон, энергетико, сохтмончиён ва табибон ба аҳолии зарардида кӯмакҳои фаврӣ расонида шуда истодааст. таъмини зиёда аз 850 оилаи осебдида бо маводи ғизоӣ, оби нӯшокӣ, маводи сӯзишворӣ ва дигар ниёзи аввалия дар маркази таваҷҷӯҳ қарор дошта, ин раванд мунтазам идома дорад. бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кӯмакҳои яквақтаина расонида шуда, барои беҳтар намудани шароити зисти оилаҳо тадбирҳои иловагӣ амалӣ мегарданд. ҳамзамон мақомоти маҳаллӣ дар ҳамкорӣ бо сохторҳои ҷумҳуриявӣ ҷиҳати барқарорсозии манзилҳои зарардида ва дигар иншооти иҷтимоӣ нақшаҳои мушаххасро амалӣ карда истоданд. дар ин самт аллакай маҷрои рудхонаҳое ки сабаби ба амал омадани ин офати табиӣ дар шаҳри Кӯлоб гардидаанд, пурра тоза карда шуда, корҳои соҳилбандӣ бо истифода аз техникаҳои соҳавӣ низ ҷараён дорад. бо назардошти дастуру супоришҳои роҳбари давлат дар минтақаҳои хавфнок корҳои пешгирикунанда пурзур гардида, лоиҳаҳои соҳилмустаҳкамкунӣ ва деворбандӣ таҳия ва татбиқ карда шуда истодаанд. назорати доимии ҳолати минтақаҳои осебпазир таъмин гардида, барои пешгирии чунин ҳолатҳо дар оянда чораҳои иловагӣ андешида мешавад. қобили зикр аст ки тамоми корҳои бартарафсозӣ бо сатҳу сифати баланд дар муҳлатҳои кӯтоҳ ва бо истифода аз таҷрибаи солҳои гузашта ба роҳ монда шудаанд. сохторҳои
дахлдор фаъолияти худро ҳамоҳанг намуда баҳри иҷрои пурраи вазифаҳои гузошташуда тадбирҳои заруриро амалӣ намуда истоданд. идомаи барномаи иттилоотии ахбор. Дар солҳои истиқлоли давлатӣ дар заминаи қабул ва мавриди амал қарор гирифтани барномаҳои давлатӣ масоати боғу тогзор дар кишвар васеъ карда шуда истеҳсоли меваю ангур бештар гардид. бо васеъ шудани масоати боғу тогзор шумораи ҷойҳои кории мавсимиву доимӣ низ бештар ва иқтидори содиротӣ аз ҳисоби меваю ангур рӯ ба афзоиш аст. ҳикматулло назарзода гузориш медиҳад. бо назардошти он ки бунёди боғҳои нав ва васеъ намудани майдони боғҳои мевадиҳанда аз омилҳои муҳими беҳтар гардидани сатҳи некуҳаволии мардум маҳсуб меёбад, дар даврони истиқлоли давлатӣ зери таваҷҷӯҳ дастгирӣ ва роҳнамоиҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо зиёдшавии майдони боғҳо дар баробари афзудани ҳаҷми истеҳсоли мева шумораи ҷойҳои корӣ зиёд гардид ки аҳолӣ бо шуғли мавсимӣ ва доимӣ фаро гирифта шуданд. солҳои охир ба хотири беҳдошти иқтисодиёти кишвар бештар ба бунёди боғҳои дарахтони меваҳои содиротӣ таваҷҷӯҳ зоир мегардад, зеро дар бозорҳои кишварҳои хориҷ талабот ба меваҳои хуштам зиёд аст. масоҳати боғ дар солҳои 1991-2025 дар ҷумҳурии Тоҷикистон. соли 1991 78 000 гектар, соли 2010 109,8 000 гектар, соли 2015 140,3 000 гектар, соли 2025 165,570 гектар. ҷорӣ намудани усулҳои пешрафта, технологияи нав, бунёди боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ аз самти муҳими фаъолияти боғу токпарварон гардида аз роҳу омилҳои афзун намудани меваҷот мебошад. бо назардошти афзоиши аҳолӣ, талаботи рӯзафзуни бозор ва тағйирёбии иқлим, рушди соҳаи боғдорӣ тавассути бунёди боғҳои замонавӣ ба роҳ монда шуда истодааст. дар соҳаи боғдорӣ таи солҳои охир фақат боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ бунёд карда шуда истодаанд ки равандҳои инноватсионӣ дар ин ҷода истифода бурда мешаванд. дар ин гӯем боғҳои интенсивӣ ба воситаи обёрии қатрагӣ тамоми гӯем микроэлементҳои зарурӣ ба воситаи ҳамо оби қатрагӣ то решаи растанӣ расонида мешавад ки ин коркарди зиёду хароҷоти зиёдро талаб намекунад. агар солҳои аввал 1 сол 2 соли аввал барои бунёди бо хароҷотҳои зиёд мешаванд, локин ин таи солҳои сеюму чорум аллакай аз ҳисоби ҳосили баланду сифати хуби маҳсулоташон метавонанд ки зуд ҳамон хароҷотҳоро пӯш кунанд ва даромади хубро гӯем соҳиби мулк доро шавад. имрӯз боғҳои интенсивии бунёдшудаи ҷумҳурӣ ба ҳисоби миёна дар соли дуюм 5-6 тонна ва дар 7-8 солагӣ 30-35 тоннагӣ ҳосил дода истодаанд ва ҳосилнокии онҳо сол аз сол афзун гардида истодааст. истеҳсоли мева дар солҳои 1991-2025 дар ҷумҳурии Тоҷикистон. соли 1991 69,8 000 тонна, соли 2010 225,3 000 тонна, соли 2015 299,2 000 тонна, соли 2025 954,350 тонна. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо назардошти рушди соҳаи боғу токпарварӣ, таъмини бозори дохилӣ бо меваю ангур, афзун намудани иқтидори содиротии кишвар, таъмини амнияти ғизоии мамлакат, баланд бардоштани дараҷаи некуаҳволии мардум ва дар ин замина паст намудани сатҳи камбизоатӣ дар ҷумҳурӣ барномаҳои давлатӣ қабул ва мавриди амал қарор дод ки бешубҳа ба афзоиши нишондиҳандаҳои соҳа замина гузошт. истифодаи таҷриба ва муҳайё намудани шароит дар солҳои истиқлоли давлатӣ имкон дод ки заминҳои солҳо боз бекор хобида ва нишебу хамгаштҳо аз дасти боғпарварон ба гулистон табдил ёбад. мавзӯи дигар, дар асоси дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шоҳасари безаволи Ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ шоҳнома дар 2 ҷилд ба ҳар як оилаи тоҷик дастрас гардид.
ҳадафи асосии ин иқдоми фарҳангӣ боло бурдани сатҳи дониш ва амиқтар намудани шинохти ҷомеа аз таърих ва тамаддуни ғании миллати тоҷик мебошад. наздики 2 сол аст ки шоҳнома дастраси сокинон гардидааст. бо вуҷуди ин масъалаи муҳим истифодаи самаранок ва мутолиаи пайвастаи ин шоҳасари бузург аз ҷониби сокинон боқӣ мемонад. мавзӯъро ҳамкорамон Қурбон Қурбонзода пайгирӣ кардааст. таваҷҷӯҳ намоед. дастури пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба нашри бо сифати шоҳасари безаволи Ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ ва тақсими он ба ҳар хонаводаи мардуми тоҷик моҳи декабри соли 2023 зимни баргузории симпозиуми байналмилалӣ ба ифтихори 115-солагии академик Бобоҷон Ғафуров дода шуда буд. Нашриёти Шарқи озоди дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пас аз пешниҳоди тарҳу дизайн ва қабули он аз ҷониби ниҳоди дахлдор ин шоҳасарро бо теъдоди 1 млн 700 000 нусха ба таб расонид ва тақсимот моҳи августи соли 2024 оғоз шуд. ин тӯҳфаи гаронарзиш ҳамчун армуғон аввалин шуда ба сокинони шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва минтақаи Рашт дастрас гардид. Шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ имрӯз хонаи ҳар яки моро зинат медиҳад. вазифаи мо ташаккули зеҳну тафаккур ва шинохту сарафрозӣ аз гузаштаи пурифтихори худ бо мутолиаи ҳамин шоҳасар аст. то имрӯз кӣ, аз куҷо ва чӣ гуна аз ин осори безавол истифода кардааст? Мурғоб ноҳияи аз ҳама дурдаст дар Тоҷикистон аст. шоҳномаи Ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ дар ин навоҳии баландкӯҳ аз ҷониби хурду бузург мутолиа мешавад. Санг Ғуломшоев наздик ба 70 сол дорад. соҳибият ба шоҳномаро идомаи лутфу таваҷҷӯҳи президент ба миллати дар умқи таърих решадоштаи тоҷик унвон мекунад. ӯ иброз медорад ки посухи мо ба ин лутфу меҳрубонӣ метавонад шинохти гузаштаи худ бо мутолиаи асари безавол шоҳномаи Ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ бошад. писар буд шоҳпуршо яке, ба дониш фаровон ба сол андаке, хиратманду шоистаю ба аромшоҳ, ҳаме дошт сӯги марг чандгоҳ. хондану аз бар кардани достонҳои шоҳнома дар ноҳияи Мурғоби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон имрӯз барои пиру барно як рисолат барои ҳар рӯз шудааст. садои байтҳои шоҳнома аз ҳар хона ба гӯш мерасад. фурӯзандаи оташу нима бӯз, сӯи фури ҳиндӣ сипаҳдори ҳинд, баландухтару лашкаркарои ҳинд, ман паҳлавонӣ мекунам. ҳар он кас ки шоҳномахонӣ кунад, агар зан буд паҳлавонӣ кунад. ному нишон гумон бартар, дидорандаи баршуда гавҳар аст ва бинандагон. кӯдакон дар шаҳри бостонаи Кӯлоб омӯзиши шоҳномаро на танҳо дар раванди таълим, балки дар муҳити хонавода низ баҳравар гаштаанд. Қосим, Абдураҳим ва Юсуфу Сабрина инҳо аз зумраи дустурияконе ҳастанд ки ҳар шаб шоҳнома мехонанд. оҳанги талаффуз ва маънои байту калимаҳоро бо кӯмаки бибиву бобои хеш азбар мекунанд. дӯст се духтар чунон фаиду биҷуст. дастрасии ҳамагӣ ба шоҳномаи безаволи Ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ замони хобу хаёл буд. таваҷҷӯҳи роҳбари давлат вобаста ба шинохти мардум аз гузаштаи худ ин хаёлотро ба ҳақиқат мубаддал гардонид. имрӯз ҳадаф аз тақсими шоҳнома ба ҳар хонаводаро насли бузург ба ояндаҳои миллат чунин тавзеҳ мебахшанд. омӯхтан накун, чунки ин китобҳо аз ҷониби пешвои миллат барои мо тӯҳфа гардидааст, барои он ки мо аз таърихи ниёгони худ огаҳ бошем. дар ҳақиқат Фирдавсӣ дар шоҳнома ки дар ҳеҷ миллати дунё ҳамсанги ин китоб асаре нест, таърихи пур аз шодию ифтихор, комёбию нокомӣ, дарду ормонҳои мардумашро бо хуни дил қаламӣ кард ва ба ин васила таърих, фарҳанг, фалсафа, ҳикмат, қисса, асотир ва урфу одатҳои ориёриҳоро зинда ва пойдор гардонид ва ба хизмати наслҳои оянда гузошт. Эмомалӣ Раҳмон. зиноҳму нишону гумон барсар аст. хонандаи синфи чори мактаб интернат барои кӯдакони ятиму бепарастори шаҳри Зарафшан Муқаддас Маҳкамова аз лиҳози омӯзиш ва қироати достонҳои шоҳнома миёни хурдсолон намунаи ибрат маҳсуб меёбад. бештар аз 1000 байти шоҳномаро аз худ кардаву маҳорати шеърхониаш берун аз Тоҷикистон низ эътироф гаштааст. сухан ҳар чизин гавҳарон бигзарад, наёбад ба дӯҳроҳу ҷону хират. хиратгар сухан баргузинад ҳаме, ҳамонро гузинад ки бинад ҳаме.
با اشتراک فاصلوی در آزمون شاهنامه‌خوانی که در جمهوری اسلامی ایران برگزار گشت، مقدس مقام بهترین شاهنامه‌خوان جوان را صاحب گشت و نفوذ تاجیکستان را میان 40 کشور اشتراکدار بلند گردانید. و هستیش باید که از تو شوی، زی گفتاری بیکار یکسر شوی، پرستنده باشی و جوینده را و ژرفی به فرمانش کردن نگاه. سبقت ذهنی خرد و بزرگ در آزمون شاهنامه‌خوانی ثابت می‌کند که هدیه پیشوای میلاد محترم امامعلی رحمان را ساکنان دوشنبه، ولایت‌های بدخشان، سوغد و ختلان و شهر و ناحیه‌های تابع کشور با آموزش عمیق استقبال کردند. بناهای آباد گردد خراب، زی باران و از تابش آفتاب، پیافکندم از نظم کاخ بلند که از باد و باران نیابد گزند. این تشبث معنوی در تحکیم هویت ملی، بالاروی معرفت فرهنگی و بیداری فکری جامعه مؤثر نقش می‌گذارد. توانه بود هر کی دانه بود و دانش دلی پیر برنه بود. بینندگان گرامی، اکنون متوجه باشید با خبر مهمی دیگر. در ناحیه وسع در دوره آمادگی به جشن 35 سالگی استقلال دولتی، بنیاد و نوسازی 9 مؤسسه تعلیمی از جمله 7 بینای ایلاوگی و 2 مؤسسه تحصیلی تا مکتبی به نقشه گرفته شده است. در همه بینای بنیاد شونده ساحه معارف ناحیه کارهای ساختمانی با مرام ادامه دارد. با استقبال جشن بزرگ و مقدس 35 سالگی استقلال دولتی با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی و سهم صاحبکاران و اهالی وطن دوست در جماعت شهرک و دهات ناحیه وسع امروزها بنیاد و نوسازی انشاءات ساحه معارف ادامه دارد. در همین زمینه در ناحیه 7 بینای ایلاوگی با فراهمسازی 122 صنفخانه و 2960 جای نشست، 2 مؤسسه تا مکتبی با فراگیری 350 نفر کودک بنیاد گردیده، 2 مؤسسه تعلیمی از تعمیر اساسی برآورده میشوند. کارهای ساختمانی در انشاءات به نقشه گرفته شده موافق مقصد جریان دارد. در ادامه چنین کارهای سازندگی در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 7 دهه حمیدآباد جماعت شهرک زحمت‌آباد ناحیه بنیاد بینای ایلاوگی مرام تازه داشته، عین زمان کارها در قسم ته‌کرسی بینای بنیاد شونده رفته ایستاده است. بنا با طرح نو و زمانوی ساخته شده از 3 آشیانه و 27 صنفخانه عبارت میباشد که برای تحصیل 675 نفر خواننده در یک بست پیش بینی گردیده است. بنیاد بینای ایلاوگی عبارت از 3 آشیانه و تهخانه در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 13 جماعت دهاتی بابوشاهیان نیز با سرعت ادامه دارد. قسمت زیادی کارهای ساختمانی در اینجا سامان داده شده رنگ و بار، وصل و نصب درو تریزه، میز و کرسی و لوازمات خانگی در صنفخانه ها شروع میگردد. با ساخته به استفاده دادن بینای ایلاوگی خوانندگان در شرایط سازگار به تعلیم و تربیت فرا گرفته میشوند. طور اطلاع داده شد بنیاد بنا و صنفخانه های ایلاوگی در نزد مؤسسه های تعلیمی با در نظر داشت افزایش شماره اهالی، زیاد گردیدن شماره محصلین و با میان آمدن ضرورت جای نشست آنها نگرانیده شده، با شرافت پایداری استقلال دولتی و غمخواری های راهبری دولت این مسائل در ناحیه مرحله به مرحله حل خود را یافته ایستاده است. در این راستا صاحبکاران و اهالی میهنپرست دهه حسن قربان جماعت دهات توگرک اقدام گرفتند که در نزد مؤسسه تعلیمی دههشان یک بینای 3 آشیانه تعلیمی ساخته به استفاده دهند. با بنیاد گردیدن بینای مذکور برای 900 نفر خواننده شرایط معاصر علم و آموزی فراهم آورده می شود. در مؤسسه ما زیاده از 700 نفر خواننده تحصیل می کند که جای نشست نمیرسد، صنفخانه ها نمیرسد. صاحبکاران دهه مؤسسه نو برای ما می سازند. همه صاحبکارا ختم کنندگان همه دهه می باشند. نتیجه چنین تشبث و دستگیری هاست که این ساحه افضلیت‌ناک در ناحیه وسع سال از سال رشد همه‌جانبه پیدا نموده ایستاده است. با اطلاع مسئولان عین حال در ناحیه وسع 75 مؤسسه تعلیمی، از آن جمله 72 مؤسسه تحصیلات عمومی، 1 مؤسسه تحصیلات ابتدایی، 1 مؤسسه طب نو، 1 مکتب اینترنت خوانندگان بالیاقت، 9 مؤسسه تحصیلات تو مکتبی و در نزد همه مؤسسه‌های تعلیمی مرکزی بروقتی انکشاف کودک فعالیت می‌نماید که بهترین آموزگاران به آنها درس و مشغولیت‌ها می‌گذارند. مسئولان ساحه معارف ناحیه مقصد دارند که با فراهم گردیدن شرایط و امکانیت‌ها منبع نیز در رشد و تقویت بخشیدن ساحه مهم جامعه سهم ارزنده گذارند. انور شاه سیدعلی زاده، سید حامد شریف، ناحیه وسع، اخبار.
илова ба ҳамин мавзӯъ дар доираи омодагиҳо ба таҷлили ҷашни 35 солагии истиқлоли давлатӣ корҳои созандагию бунёдкорӣ дар шаҳру ноҳияҳо вусъати тоза касб намудааст. бо саҳми соҳибкорону сокинони ватандӯст дар шаҳри Турсунзода сохтмони як қатор иншооти ҷашнӣ аз ҷумла муассисаҳои таълимӣ, марказҳои хизматрасонӣ, роҳҳо, майдончаҳои варзишӣ ва боғҳои фарҳангӣ идома дорад. дар шаҳри Турсунзода корҳои созандагиву бунёдкорӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо маром идома доранд. дар доираи нақшаи чорабиниҳои ҷашни сохтмони як қатор иншооти иҷтимоӣ, маъмурӣ ва хизматрасонӣ вусъат ёфта, сокинону соҳибкорони маҳаллӣ низ дар ободонии шаҳр саҳми фаъол мегузоранд. айни замон дар ҳудуди шаҳр ва ҷамоатҳои деҳот бунёди муассисаҳои таълимӣ, марказҳои хизматрасонӣ, роҳҳо ва дигар иншооти муҳими иҷтимоӣ ҷараён дошта, масъулин барои саривақт ва бо сифати баланд анҷом додани корҳои сохтмонӣ тадбирҳои зарурӣ меандешанд. дар заминаи биноҳои якошона, дуошона, марказҳои хизматрасонӣ, биноҳои баландошонаи изхоматӣ ва дар ошонаи якум ва дуюми он марказҳои савдо, хизматрасонӣ, тандурустӣ дар назар гирифта шудааст, ки барои зебо гардонидани симои шаҳри Турсунзода нақши муҳимро мебозанд. ҳадафи асосии ин иқдомҳо беҳтар намудани шароити зиндагии сокинон, рушди инфрасохтори шаҳр ва дар сатҳи баланд истиқбол гирифтани ҷашни муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ мебошад. тибқи иттилои масъулин дар доираи ин ҷашн 459 иншоот ба нақша гирифта шудааст, ки то имрӯз 95% корҳо иҷро гардида, дар боқимондаи иншоот корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. аз иншооти ба нақша гирифташуда 72 иншоот ба соҳаи маориф равона гардидааст. имрӯзҳо дар ҷамоатҳои деҳот сохтмони муассисаҳои нави таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ бо иқдоми соҳибкорон ва аҳолии деҳот ҷараён дорад. сокинон аз корҳои ободониву созандагӣ истиқбол намуда барои пешрафту шукуфоии диёр омодагии ҳамаҷониба мебинанд. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода таъкид менамоянд, ки корҳои созандагӣ дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ минбаъд низ идома ёфта барои ободу зебо гардидани шаҳр тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. Сарбаландию хонободии шумо таманнои ҳамешагии мост. хайр.